тоҷикистон бо ташаббусҳои байналмилалӣ дар сайёра давлати пешоҳанги ташаббускор ва фатҳу фуруғи субҳи доноӣ китоб мақомоти амният бояд беш аз ҳар вақти дигар ҳушёр бошанд. масоили иқтисодӣ саноатию кишоварзӣ ва иҷтимоӣ фуруғи маърифат маҳбуби мо тоҷикистони озоду соҳибихтиёр. дӯст бошед, иттифоқ бошед, шукронаи ҳамин давлат кунед, шукронаи ҳамин сарзамин кунед, шукрона кунед ки чунин ватани азизу маҳбуб доред. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо шаҳрзод раҷабзода ва мадина назарова. таваҷҷӯҳ намоед ба сарҳави гузоришҳо. тоҷикистон кишвари пешоҳангу ташаббускор дар ҳалли мушкилоти глобалӣ. иқдомоти тоҷикистон баҳри таъмини рушди устувор заминаи мусоид фароҳам меорад. соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи перияхҳо назар афканем, мушоҳида менамоем ки ин ташаббус ба хотири фардои инсоният пешниҳод гардидааст. вусъати корҳои ободонӣ дар мамлакат, шароит барои пешбурди кору зиндагӣ боз ҳам беҳтар мегардад. 55 километр роҳро гашта омада наздик шид ки барои мардуми деҳа ки на 2 километр фарқ намекунад барои рафту омад. омодагиҳо ҷиҳати дар сатҳи баланд баргузор намудани интихоботи давати нави маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ. участкаи интихоботӣ ба гузарондани интихобот пурра омода аст. қулфкушои ҳама дарҳост ин давлати хатлон олимпиадаи фанӣ баргузор гардид. аз ҳамаи фанҳои таълимӣ 329 нафар хонандаҳои муассисаҳои таълимӣ иштирок доранд. риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ масъулият талаб мекунад. чӣ хеле ки шумо мебинед дар ҳамун дуюм қатор воситаи нақлиёт бо сигналҳои аввалӣ ки таваққуф кардагааст ба ҳаракати воситаи нақлиёти ронандагон монеӣ ба миён овардааст. тоҷикистон кишвари сабз, роҳандозии аксияи ниҳолшунонӣ дар саросари мамлакат, амнияти экологӣ ва муҳити зист ҳифз мешавад. қариб 5000 гулҳои лола ва зиёда дарахтони сояфкан дар ҳудуди ноҳия шинонда шудааст. дар рӯзи дуюми мусобиқаи байналмилалии боку гранд-слам 2025 варзишгари ҷавони тоҷик абубакр шеров бо маҳорати баланди касбии худ ба гирифтани медали биринҷӣ шарафёб гардид. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. тоҷикистон бо сарварии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти ҳифзи пиряхҳо ва захираҳои обӣ яке аз ҷойгоҳи калидиро дар меҳвари сиёсати умумии ҷаҳонӣ касб намудааст. барои ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳон ба мушкилии обшавии пиряхҳо ва ҳифзи онҳо созмони милали муттаҳид бо ибтикори тоҷикистон соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон намуд. иқдоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон баҳри амалӣ намоии ҳамкории бештари ҷомеаи ҷаҳонӣ дар роҳи расидан ба рушди устувор дар соҳаҳои гуногун заминаи мусоид фароҳам меорад. иброҳим назруллозода гузориш медиҳад. 21 январи соли равон дар созмони милали муттаҳид соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ба таври расмӣ оғоз гардид. пиряхҳо дар ташаккули иқлими сайёра ва бо оби тоза таъмин намудани миллиардҳо одамон нақши калидӣ доранд, вале бинобар гармшавии глобалӣ пиряхҳо зуд об мешаванд. барои ҷалб намудани таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳон ба ин мушкилӣ созмони милали муттаҳид бо ибтикори тоҷикистон соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон намуд.
пиряхҳо муҳимтарин сарчашмаи оби тоза маҳсуб меёбад. дар ҷаҳон зиёда аз 275 000 пирях мавҷуд буда, онҳо майдони тақрибан 700 000 километри мураббаъро ишғол мекунанд. пиряхҳо тақрибан 70% оби тозаи ҷаҳонро маҳфуз медоранд. ҳаёти зиёда аз 2 миллиард одамон, аз ҷумла мардуми бумӣ аз обшавии яху барф вобаста аст. ин равандҳо онҳоро бо оби нӯшокӣ ва об барои истифода дар соҳаи кишоварзӣ таъмин мекунанд. ҳифзи пиряхҳо барои суботи экологӣ ва иқтисодӣ муҳим аст. таназзулёбии пиряхҳои Тоҷикистон аз давраи мушоҳидаҳо, яъне аз соли 1965 ба ин тараф зиёда аз 30% таназзул ёфтанд ва агар ҳамин масъала дар миқёси ҷаҳон баррасӣ намоем, пиряхҳои кураи замин тақдири ҳамсон доранд. дар пиряхҳои Гренландия аллакай барои даҳҳо пиряхе ки пурра аз байн рафтанд ёдгориҳо гузошта мешаванд, санги ёдгорӣ мегузоранд, яъне ки инсоният имрӯз дар раванди таназзулёбӣ бо сурати пиряхҳо, яъне нобуд гардидани пиряхҳо як ҳолати бечорагиро дорад ва мо агар ба аҳамияти пешниҳоди ташаббуси пешвои муаззами миллат дар масъалаи эълон доштани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо назар афканем, мушоҳида менамоем ки ин tashabbus ба хотири фардои инсоният пешниҳод гардидааст ва он на танҳо манфиатҳои як кишвар ё як минтақа, балки барои кулли ҷомеаи ҷаҳонӣ равона гардидааст. имрӯз аз 14 000 пирях дар Тоҷикистон, ки манбаи асосии оби ошомиданӣ дар минтақаи Осиёи марказӣ маҳсуб мешаванд, беш аз 1000 пирях комилан об шудааст. дар баробари ин сурати обшавии онҳо меафзояд. ёдовар мешавем, ки моҳи майи соли равон дар шаҳри Душанбе бахшида ба ин мушкилӣ, яъне ҳифзи пиряхҳо, конфронси байналмилалӣ баргузор мешавад. варзишгарони тоҷик дар мусобиқаи ҷаҳонии ҷудо Боку Гранд Слам 2025 ки дар пойтахти ҷумҳурии Озарбойҷон шаҳри Боку идома дорад, иштирок доранд. ҷумҳурии Тоҷикистонро дар Боку Гранд Слам 2025 6 варзишгар муаррифӣ менамоянд. шаҳри бештари мавзӯъ дар гузориши Раҳматшоҳӣ Обид. солҳои охир бо дастгирии давлати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон варзишгарони кишвар пайваста дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалию ҷаҳонӣ ва олимпӣ иштирок карда парчами кишвари азизамонро баланд мебардоранд. паҳлавони тоҷик дар мусобиқаи силсилаҷаҳони дзюдо Боку Гранд Слам 2025 тоҷикулои бузург ки рӯзҳои 14-16 феврал дар пойтахти Озарбойҷон шаҳри Боку идома дорад, иштирок доранд. ба ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар шаҳри Боку инҳо шомил шуданд: Муҳиддин Асадуллоев, Абубакр Шеров, ҳарду ҳам дар вазни 73 кило, Берӯзи Хоҷазода, Сомон Маҳмадбеков, ҳарду ҳам дар вазни 81 кило, Кароматло Ҳакимов, Ҷаҳонгир Маҷидов ҳарду ҳам дар вазни то 100 кило дохиланд, ки дар сабқати мардон рақобат мекунанд. ба иттилои Федератсияи байналмилалии ҷудо барои иштирок дар ин мусобиқаи анъанавӣ 258 варзишгар, 166 мард ва 92 зан аз 36 кишвар номнавӣ шуданд. байни варзишгарони тоҷик Абубакр Шеров дар вазни то 73 кило аз худ моҳорату малакаи баланд нишон дода, дар сабқати якум бар Клакал Роберто аз Хорватия ғалаба карда ба даври дуюм рохат гирифт. дар даври дуюм бо Б Донхён аз Кореяи Ҷанубӣ пирӯз гардида аз гурӯҳаш баромад. Рюга Танака вохӯрданд. ин сабқат бо пирӯзии варзишгари тоҷик анҷом ёфт. сипас барои ба финал баромадан аз варзишгари Озарбойҷон Рашид Маҳмадлиев мағлуб дониста шуд. дар асл варзишгари мо бо натиҷаи Япон намояндаи Озарбойҷонро ҳаво дод ва рефери марказ ин натиҷаро тасдиқ кард, яъне дар табло Япон нишон дода шуд, вале баъди машварати доварон ин натиҷа гирифта шуд, ки аз рӯи адолат набуд. Абубакр Шеров барои медали бринҷӣ бо Георгий Чихалидзе ворди рақобат шуд ва дар ин сабқат ғалабаи соф ба даст оварда ба гирифтани медали бринҷӣ сарфароз гардид. Сомон Маҳмадбеков дар сабқат барои дарёфти медали бринҷӣ хеле ҳам кӯшиш карданд, вале аз рӯи натиҷаи умумӣ бо чанд огоҳӣ ҳарифаш ғалаба ба даст овард ва Сомон Маҳмадбеков ба қатори 5 нафар беҳтарин варзишгарони мусобиқа шомил гардид. идомаи ахбор. сокинони ноҳияи Қубодиён корҳои созандагиро вусъат бахшида кӯшиш доранд, ки бо дастовардҳои баланди бунёдкорӣ ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатиро истиқбол намоянд. аз рафти корҳои созандагию бунёдкорӣ дар ноҳияи Қубодиён Исмоил Соҳибназарён ва Мусои Нурмуҳаммад
گزارش می‌دهند. کارهای آبادانی و ساختمانی و بنیادکاری بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در جماعت شهرک و دهات ناحیه قبادیان ادامه داشته. ساکنان بخصوص صاحبکاران و آن نفرانی که مقصد انجام سفر حج را داشتند با هوسمندی تام به طور عمومی حصه گذاری نموده ایستادند. این پل پیاده‌گرد که 350 متر درازی دارد در بالای رود کافرنیهان با سهمگذاری ساکنان جماعت دهات نواباد ناحیه قبادیان بنیاد گردیده برای رفت و آمد ساکنان دو ساحل دریا مساعدت میکند. ما تصمیم گرفتیم که برای جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بین ناحیه شهری توز و قبادیان درازی کوپرک 350 متر می باشد برای رفت و آمد همین مردم همین دو ناحیه ساخته و استفاده داده. ای حسابی مردم همین دهه جماعت اگر کوپرک نمی بود پیاده‌گر مردم برای گذشتن همین جماعت نزد سرحدی که ناحیه شهرتوز می باشد 55 کیلومتر راه را گشته آمده نزدیک شد که برای مردم دهه که 2 کیلومتر فرق نمیکنه برای رفت آمد. با اندیشه دانشمندان و کارشناسان عمل و اقدام‌های سخاوتمندانه به مانند سهمگذاری در کارهای آبادانی و سازندگی اهمیت بزرگ معنوی و اخلاقی و تربیوی داشته با گسترش رحم و شفقت در بین جامعه تحکیم مناسبت‌های نیک میان آدمان و به حل مشکلات اجتماعی مساعدت می‌نماید. به این خاطر گروه‌های کاری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه قبادیان در جماعت شهرک و دهات میان ساکنان صحبت و واخوری‌های نتیجه بخش انجام داده در برابر دیگر عمل‌های مربوط به بهداشت شرایط ارزنده روزگار همچنین آنها را برای وسعت کارهای آبادانی و سازندگی نیز دعوت می‌نمایند. در حدود جماعت دهات نواباد برای جشن 35 سالگی در دهه نمونه یک مؤسسه که قریب 4 کیلومتر مردم روی دور می اومدن برای مکتب علاقه ما ساختمان کرده ایستیم سنفرش کنی هم شده است آبادی خیلی روز به روز بهتر شده است. همین گونه روند نتیجه آوری کارهای ترغیباتی و فهمانیدهی میان ساکنان دوام یک چند سال اخیر در ناحیه قبادیان امکان فراهم آورد که پل و راههای ماشینگرد تعمیر و از نوسازی شده انشاءات دیگری برای تامین روزگار شایسته ساکنان دهات مساعدت کننده بنیاد و مورد استفاده قرار داده شود. بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت 171 انشاءات مهمی گوناگون مورد استفاده قرار دهیم. در سال 2024 باشد ما زیاده از 39 عدد انشاءات های تعییناتشان مهم از جمله پول در جماعت دهاتی زرکمر، سیمخانه های علاوگی، مرکز های خدمت رسانی نیز ما به استفاده دادیم. با تشبوس صاحبکاران، شخصان محلی، نفرانی که از حج عمره یا حج دست کشیدن زیاده از 27 کیلومتر راههای اهمیت محلی داشته را اسفالت پوش نمودیم. طور مسئولین و ساکنان ابراز می‌نمایند دوام سالهای اخیر محض با سهمگذاری یک جایه صاحبکاران محلی در دهه‌های حدود ناحیه وابسته به طلبات محل میدانچه‌های ورزشی برای فوتبال خرد، صنفخانه‌های علاوگی در نزد مؤسسه‌های تعلیمی، بنگاه‌های طبی، نقطه‌های شستشوی نقلیاتی، کاشانه حسن، نقطه‌های خدمت‌رسانی بانکی، تعمیر و از نوسازی راه و پل‌های ماشینگرد، چراغان‌کنی کوچه‌ها و دیگر انشاءاتی برای ساکنان محل ضروری بنیاد گردیده است که در برابر مهیا شدن شرایط مساعد کار و خدمت‌رسانی همزمان صدها نفر با جای کاری دائمی و موسمی تأمین گردیده‌اند. اسماعیل صاحب نظریان، موسی نور محمد، ناحیه قبادیان، اخبار. با افتخار جشن 35 سالگی استقلالی دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر بوستانی ولایت سوخت تدبیرهای سازندگی مرحله به مرحله عملی گردیده در اساس نقشه‌های تحریزی شده اساساً انشاءات ساخته می شود که برای بهداشت وضع زندگی مردم ضرورتی بیشتر دارد. در همین زمینه دیگرگونسازی کوچه خیابان‌ها نیز به نقشه گرفته شده است. مفصل در گزارش عبدالوهاب عبدالستار.
замони соҳиб истиқлолии мамлакат дар шаҳри Бӯстон бо сохта ба истифода додани иншооти гуногун дар ҳаёти сокинон дигаргуниҳои куллӣ ба амал омад. дар ин давра инфраструктури шаҳр мукаммал ва сатҳу сифати зиндагии сокинон беҳтару хубтар гардид. дар давоми солҳои 2022-2024 бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин минтақаи саноатии вилояти Суғд 127 иншооти гуногун бунёд гардида, дар натиҷаи вусъат пайдо кардани раванди созандагии ободонӣ садҳо ҷойи нави корӣ ташкил карда шуд. ҳоло дар шаҳр бунёди биноҳои баландошонаи истиқоматии коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, марказҳои муосири хизматрасонию савдо ва дигар иншооти ҳаётан муҳим идома дорад. дар шаҳр ҷиҳати сабзу хуррамгардонӣ ва тозаю озода нигоҳ доштани кӯчаву хиёбонҳо низ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. дар шаҳри Бӯстон шурӯъ аз даромадгоҳ дар ду шафати роҳҳои мошингард ва мавзеъҳои алоҳида ниҳоли дарахтони ҳамешасабз шинонида шуда, роҳҳои пиёдагард бо сафолакҳои махсус зиннат ёфтааст. ҳамзамон дар шаҳр барои сайру гашт ва истироҳати сокинону меҳмонон гулгаштҳои зебо бунёд карда шудааст, ки ин тадбири муҳим ҳам дар доираи корҳои созандагию ободонӣ ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардид. имрӯзҳо бо иштироки сокинони касбу кори гуногуни шаҳр дар кӯчаю хиёбонҳо ва назди биноҳои маъмурию истиқоматӣ тадбирҳои сабзу хуррамгардонӣ аз ҷумла шинонидани ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ идома дорад. чунин як маъракаи дастҷамъона дар доираи ҳаракати ҷумҳуриявии ниҳолшинонӣ дар маҷмӯаи варзишии муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳри Бӯстон баргузор гардид. дар ин тадбири муҳим, ки барои беҳдошти вазъи экологии заминаи асосӣ ба ҳисоб меравад, наздики 100 бех ниҳоли дарахтони ороишиву ҳамешасабз шинонида шуд. ҳамзамон дар идомаи тадбирҳои созандагӣ дар варзишгоҳи марказӣ таъмири ҳуҷраҳои либосивазкунии варзишгарон оғоз гардида, мутобиқи талабот майдони футбол ҳам сабзкорӣ карда мешавад. баъд аз гузориши таҳлиле ки дар телевизиони Тоҷикистон пахш гардид, корҳои таъмирӣ дар ҳуҷраҳои либосивазкунӣ оғоз гардида, инчунин 60 бех ниҳоли арча дар гирду атрофи варзишгоҳ шинонда шуд. хеле ки ба шумо маълум аст, дар майдони варзишии шаҳри Бӯстон корҳои таъмирӣ идома дорад ва мо кӯшиш мекунем ки дар вақтҳои наздик дар сатҳи баланд барои гузарондани чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон лигаи ду минтақаи Суғд ки дастаи соҳибони шаҳри Бӯстон баромад мекунад омода бошем. ёдовар мешавем, ки маҷмӯаи варзишии муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳри Бӯстон наздики 7 гектар буда соли 1953 таъсис дода шудааст ва дорои майдонҳои хурду калони футбол, баскетбол, волейбол, теннис, ҳафзи шиноварӣ ва толорҳои болопӯшидаи машқу тамрин мебошад. масъулон иброз доштанд, ки ҳарчанд иншооти варзишии маҷмӯа ниёз ба навсозӣ дорад, ҳоло дар ин ҷо бештар аз 400 нафар варзишгарони наврасу ҷавон аз рӯи 11 намуди варзиш ба машқу тамрин машғуланд. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Бӯстон, ахбор. тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо маром идома дорад. сокинон ва соҳибкорони ватандӯсти деҳаи роҳатии ноҳияи рӯдакӣ саҳми худро дар ободу зебо намудани маҳал мегузоранд. идомаи матлаб дар гузориши навбатӣ. бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи рӯдакӣ низ тадбирҳои ободонӣ вусъат дода мешавад. дар ҷамоати деҳоти роҳатӣ деҳаи роҳатии ноҳияи рӯдакӣ бо ҷалби соҳибкорони ватандӯст бунёди иншооти таъиноти гуногун идома дошта, роҳҳои ҳудуди деҳа мунфарш карда шудаанд. соҳибкорон ва шахсони эҳсонкори деҳаи роҳатӣ сиёсати пешгирифтаи ҳукумати мамлакатро ҳамаҷониба дастгирӣ намуда, дар пешрафти соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ саҳми хешро мегузоранд. дар деҳаи роҳатӣ бинои муассисаи томактабии дуошёна иборат аз 21 ҳуҷра барои 200 нафар бо диду тарҳи муосир ба нақша гирифта шудааст, ки то ҷашни истиқлоли давлатӣ мавриди истифода қарор мегирад. бо мақсади баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ дар доираи тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ бо дастгирии соҳибкорон беморхона иборат аз 3 ошёна бунёд карда мешавад. бо бунёди иншооти ҷашнӣ дар деҳаи роҳатӣ барои сокинон шароити беҳтари зиндагӣ ва имконияти нав фароҳам оварда мешавад. мардуми деҳа ин ташаббусҳоро бо хушнудӣ истиқбол намуда умед доранд, ки ҳама корҳои нақшавӣ сари вақт анҷом меёбанд. ҳамчунин бо саҳми соҳибкорони маҳал дар деҳа наздики 12 километр роҳ
асфалтпӯш карда шуданд. саҳмгузорӣ дар рушди соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ ва ташкили ҷойҳои нави корӣ ба болоравии сатҳи некуаволии сокинон таъсири мусбат мерасонад. зебову назарабо гардонидани кӯчаву маҳал ва ҳиссаи муносиб гузоштан дар корҳои ободонӣ аз ҷумлаи хислатҳои неку ҳамидаи инсонӣ ба ҳисоб меравад. бо дарки ин масъала сокинони деҳаи роҳатии ноҳияи рӯдакӣ корҳои созандагиро вусъат бахшида иншооти муҳими хоҷагии халқро то сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи имрӯз бунёд менамоянд. интихобот маъракаи муҳими сиёсӣ буда ташкилу баргузор кардани он аз сатҳи омодагӣ ва ташкилӣ вобастагии калон дорад. дар ҳавза ва участкаҳои интихоботии ноҳияи Ҷаббор Расулов ҷиҳати баргузории интихобот омодагӣ дар кадом сатҳ қарор дорад? маълумоти бештар дар гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. طبق فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از 4 دکامبر سال 2024 انتخابات دعوت نوی وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و مجلس‌های محلی وکیلان خلق 2 مارس سال 2025 و انتخابات دعوت نوی اعضای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان 28 مارس سال 2025 تعیین گردیده است. در این زمینه بهر شفاف و دموکراتی برگزار گردیدن انتخابات با اشتراک همگان در ناحیه جبار رسولوف حوزه یک ماندتی انتخابات وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان جبار رسولوف رقم 16 عمل میکند و موافق آیین‌نامه و ترتیب معین شده در محل‌ها участкаҳои انتخاباتی تشکیل یافته است. رفتی کار آمادگی در участкаҳои انتخاباتی در ناحیه جبار رسولوف نشان داد که تا این زمان رویخط انتخاب کنندگان ترتیب داده شده همه участкаҳои انتخاباتی با کابینه‌های آوازدهی، قوطی‌های مخصوص و دستورالعمل و دیگر حجت‌های ضروری تأمین می‌باشند. همزمان در همه участкаҳои انتخاباتی خانه مادر و کودک و نقطه‌های طبی تشکیل شده است. هر شهروندی که به سن 18 سالگی رسیده است حقوقی در انتخابات اشتراک کردن و به نامزد مورد نظر خویش آواز خود را دادن دارد. بهره آگاهی انتخاب کنندگان و نامزدها طرز برگزاری انتخابات، سنه و روز برگزاری این معرکه مهم سیاسی در جایهای سیرآدم، درآمد به участкаҳои انتخاباتی، لوحه‌های ترغیباتی، دعوت به اشتراک در انتخابات نصب شده است. در участке 1865 نفر انتخاب کنندگان به قید گرفته شده. موافقی دستورالعمل همه حجت‌ها هست، تیار شدگی هست. участке انتخاباتی با گذراندن انتخابات پر و آماده است. در ناحیه جبار رسولوف بنا به اطلاع کمیسیون حوزوی یک ماندتی انتخاباتی وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان جبار رسولوف 16 طبق رویخط شماره عمومی آوازدهندگان 119848 نفر را تشکیل می‌دهد. در حوزه انتخاباتی جبار رسولوف 16 48 участке انتخاباتی مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان در ناحیه جبار رسولوف و 29 участке انتخابات مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان تشکیل کرده شده است. در این حوزه پر ناحیه جبار رسولوف و قسما 3 جماعت ظفرآباد را این حوزه در بر میگیرد. هر یک участке 9 نفری کمیسیون کار فعالیت برده ایستادند و در هر یک участке هر روز نامبرداری تشکیل کرده شده است. نامزدهایی که به قید گرفته شدند واخوری ها در участке ها گذرانده شده ایستاده است و участке 48 عدد участке در ناحیه جبار رسولوف و 29 عدد участке ظفرآباد پر برای روز دوم به انتخابات تیار هستند. در همه участкаҳои انتخاباتی ناحیه جبار رسولوف و شخصان امکاناتشان محدود معیوبان نیز کابینه‌های علاهیده و برای وارد شدن آنها به جای آوازدهی گذرگاه‌ها تشکیل شده است و بهر آوازدهی قوطی‌های آوازدهی موجود میباشد. فراهم بودن شرایط در همه участкаҳои انتخاباتی ناحیه جبار رسولوف معلومات و آگاه بودن اهالی از روز برگزاری انتخابات از آن شهادت می‌دهد که آمادگی به معرکه مهم سیاسی انتخابات دعوت نوی وکیلان به مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان و مجلس‌های محلی وکیلان خلق همه‌جانبه است. ادامه اخبار. در زیاده از 80 کشور جهان نزدیک 380 میلیون نفر از گرسنگی اذیت میکشند. وضعیت مرکب در کشورهای افریقا، یمن و سوریه به قید گرفته شده است. در قسم جنوبی مضافات بلوچستان جمهوری اسلامی پاکستان ترکیش به عمل آمد که باعث مرگ 11 نفر و زخمی شدن 6 کس دیگر گردید. شرح بیشتر خبرها از خارج مملکت.
дар зиёда аз 80 кишвари ҷаҳон наздики 380 миллион нафар аз гуруснагӣ азият мекашанд ки ин шумора рӯ ба афзоиш аст. Вазъияти мураккаб дар кишварҳои Африқо, Яман ва Сурия ба қайд гирифта шудааст. Ба маълумоти коршиносон, сабабҳои асосии коҳиш ёфтани иқтисодиёт дар кишварҳои мазкур ин дар қатъ нагардидани нооромиҳои дохилӣ, хушксолии шадид ва беқурбшавии пул мебошад. Ин омилҳо дар якҷоягӣ вазъи озуқавории кишварҳои Шарқи наздик ва Африқоро мушкил намудааст. Тибқи иттилои намояндагони Созмони Милали Муттаҳид, буҳрони озуқаворӣ дар Судон рӯз то рӯз бадтар мешавад. Ба маълумоти Созмони Милали Муттаҳид, беш аз 24 миллион нафар дар ин кишвар аз норасоии маводи ғизоӣ азият мекашанд. Ҳолати мураккаб дар минтақаи Дарфури шимолии Судон ба назар мерасад. Намояндагони созмонҳои байналмилалӣ иброз медоранд ки аз сабаби қатъ нагардидани нооромиҳои дохилӣ наметавонанд ба минтақаи Дарфур кӯмакҳои башардӯстона интиқол диҳанд. Коршиносон иброз медоранд ки танҳо дар минтақаи Дарфур ҳудуди 9 миллион нафар аз норасоии маводи ғизоӣ азият мекашанд. Таҳлилҳои охирӣ нишон медиҳанд ки нисфи аҳолӣ ё 24,6 миллион нафар дар Судон ба норасоии ғизо рӯбарӯ ҳастанд. Ин назар ба моҳи июни соли 2024 3,5 миллион нафар бештар аст. Сабабҳои асосии буҳрон даргириҳои мусаллаҳона ва оворашавии сокинон мебошанд. Мувофиқи маълумоти намояндагони Созмони Милали Муттаҳид, ба кӯмаки фаврӣ шумораи кишварҳое ки аз буҳрони озуқаворӣ азият мекашанд сол то сол меафзояд. Имрӯз дар 74 кишвари ҷаҳон 343 миллион нафар аз норасоии ғизо азият мекашанд. Ин шумора нисбат ба соли гузашта 10% зиёд аст. Ҳамзамон дар кишварҳои мазкур гуруснагӣ боиси пайдо ва паҳн гардидани ҳар гуна бемориҳои сироятӣ гардидааст ки ин ҳолати пешомадаро боз ҳам мушкил мегардонад. Ба маълумоти созмонҳои байналмилалӣ, дар пайи қатъ нагардидани нооромиҳои дохилӣ садҳо беморхонаҳо ва бунгоҳҳои тиббӣ хароб шуданд. Ба гуфтаи намояндагони Созмони Милали Муттаҳид, барои ҳалли ин масъала $17 миллиард лозим аст. Ин маблағ беш аз 120 миллион нафарро бо ғизо таъмин хоҳад кард. Дар штати Орегони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барфбоди шадид ба амал омад. Барфбод ва сардӣ сабаби корношоям шудани хатҳои интиқоли нерӯи барқ шуда, сокинони чанд минтақа аз истифодаи барқ маҳрум монданд. Яхбандӣ шудани роҳҳо боиси рух додани даҳҳо садама гардид. Вобаста ба ин аз сокинон дархост карда шудааст ки аз истифодаи нақлиёти шахсӣ худдорӣ намоянд. Барфбод ба фаъолияти фурудгоҳҳо халал ворид карда, боиси ба таъхир гузоштани парвози ҳавопаймоҳо ба даҳҳо хатсайри дохилӣ гардид. Номусоидии вазъи ҳаво ба ҳаракати қатораҳо низ монеа пеш оварда, сабаби дармондани мусофирон гардид. Ҳамзамон дар пайи барфбоди шадид, фаъолияти боғчаҳои кӯдакона ва муассисаҳои таълимӣ муваққатан қатъ карда шудааст. Кормандони хадамоти коммуналӣ барои тоза намудани роҳҳо аз барф сафарбар карда шудаанд. дар як тарабхона воқеъ дар қисми ҷанубии Фаронса таркиш ба амал омад ки боиси ҷароҳат бардоштани 12 нафар шуд. Кормандони хадамоти дахлдор захмиёнро ба беморхона интиқол доданд ки табибон вазъи саломатии 6 нафари онҳоро вазнин арзёбӣ мекунанд. Аз зарбаи таркиш тарабхона ва биноҳои атроф зарар диданд. тибқи иттилои кормандони мақомоти полис, ҷинояткори номаълум дар дохили тарабхона норинҷаки дастиро ҳаво дода, сипас аз маҳалли ҳодиса фирор кардааст. Кормандони мақомоти полис атрофи ҳодисаро муҳосира карда, ҷинояткорро ҷустуҷӯ доранд. дар қисми ҷанубии музофоти Балуҷистони Ҷумҳурии Исломии Покистон таркиш рух дод. Бар асари ҳодиса 11 нафар ба ҳалокат расида, 6 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. Ба маълумоти кормандони мақомоти полис, таҷҳизоти таркандаи дарроҳ хобонда шуда ба кор даромадааст. Аз зарбаи таркиш чанд нақлиёт ва биноҳои атроф зарари ҷиддӣ диданд. тибқи иттилои мақомдорони маҳаллӣ, таҷҳизоти таркандаро дар роҳи нақлиётгар гурӯҳҳои ҷиноятпеша ҷой карданд. дар як маркази савдои шаҳри Тайҷуни Тайван таркиш ба амал омад. дар пайи ҳодиса 4 нафар ба ҳалокат расида, 20 каси дигар захмӣ шуданд. захмиён аз тарафи кормандони хадамоти дахлдор ба беморхонаи наздики ҳодиса интиқол дода шуданд. дар робита ба ин кормандони мақомоти дахлдор, кормандон ва мизоҷони маркази савдоро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. мувофиқи маълумоти кормандони мақомоти полис, таркиш дар ошёнаи 12-уми маркази савдо ки дар он тарабхона мавҷуд буд ба амал омадааст. мувофиқи маълумоти пешакӣ, дар ошпазхонаи тарабхона зарфи гази табиӣ таркида аст. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҷиҳати баландбардоштани маърифати ҳуқуқии ҷавонон ҳамоиши маърифати ҳуқуқӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус.
дар заминаи амалигардии ҳадафҳои миллӣ, таъмини амнияти давлатӣ ва ҳифзи суботи сиёсӣ ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми имсолаи худ ба Маҷлиси олии мамлакат сабаби рушди устувори иқтисодӣ ва беҳтаргардии сатҳу сифати зиндагии мардум арзёбӣ намуданд, дар ин самт суҳбату вохӯрӣ чорабиниҳои маърифатӣ ҳуқуқӣ ва фаҳмонидадиҳии роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон бо аҳолӣ идома дорад. Зимни баргузории вохӯрии навбатии масъулини мақомоти милитсияи вилояти Хатлон бо аҳли ҷамоатчигии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ зикр гардид ки дар доираи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати пешгирӣ аз шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, аз байн бурдани тамоюли бегонапарастӣ ва падидаҳои халалдоркунандаи тартиботу оромии ҷомеа ва амнияти миллӣ, пешгирӣ намудани ҷинояткорӣ байни ҷавонон ва тарбияи онҳо дар роҳияи ватандӯстиву ифтихори миллӣ, ҳамчунин ҷиҳати дар амал татбиқ намудани талаботи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон, дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак ва танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят маҷмӯи чорабиниҳои маърифатӣ ҳуқуқӣ баргузор гардида истодааст. ҳадафи дигари вохӯрӣ бо қишрҳои гуногуни ҷомеа ин ба роҳ мондани маърифати дуруст ва оқилона истифодабарии интернет бахусус шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷониби наврасону ҷавонон мебошад. зеро тибқи таҳлилҳо ки аз рафти тафтиши парвандаҳои ҷиноятӣ муайян гардид, шабакаҳои иҷтимоӣ ва ғайри мақсаднок истифодабарии интернет ба шиддати ифротгароӣ, хурофотпарастӣ ва мафкурасозии фанатизми динӣ оварда расонида дар мағзшӯии ҷавонони ноогоҳ мусоидат менамояд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маврид зикр намуданд ки хурофот ҷаҳолат аст, ҷаҳолат барои миллат танҳо бадбахтӣ меорад. дар идома оид ба дигар масъалаҳои доғи рӯз ба монанди афзоиши ҳодисаҳои ғарқшавӣ, беназоратии волидайн нисбати тақдири ояндаи фарзандон баромад намуданд. дар вохӯрӣ бо сокинони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҳамзамон дар хусуси нақшаи даъват ва сафарбарии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар, омӯхтани мактаби далериву мардонагӣ, хизмат ба ватан модар ва шароити таъминотии муҳайё гардида дар қисмҳои низомиву ҳарбӣ маълумот дода шуд. имрӯз дар шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ ҳамоиши ҷавонон ва хизматчиёни ҳарбӣ таҳти унвони артиши миллӣ кафили амнияти миллат доир гардид. гузориш дар ин хусус. артиши миллӣ кафили амнияти миллат таҳти ҳамин унвон имрӯз дар шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ ҳамоиши ҷавонон ва хизматчиёни ҳарбӣ доир шуд. тавре дар чорабинӣ қайд гардид, артиши миллии Тоҷикистон дар замони соҳибистиқлолӣ таъсис дода шуда, тадриҷан дар заминаи дастгириву таваҷҷӯҳи хосаи роҳбари давлат ба як нерӯи пурқудрату тавоно барои ҳимояи марзу буми ватан ва дастовардҳои истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табдил ёфт. дар чорабинӣ намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон, вазорати мудофиа ва афсарону сарбозони ҷузу томҳои вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуданд. имрӯз тамоми шароити арзанда дар артиши миллӣ муҳайё буда, ҷавонони аз ҷиҳати ҷисмонӣ обу тоб ёфта, зираку чолок, ватандӯсту меҳанпараст, худшиносу худогоҳ сарбаландона адои хизмат менамоянд. садоқат ба савганди ҳарбӣ, ҷасорату мардонагӣ, иҷрои вазифаҳои хизматии хизматчиёни ҳарбӣ ва сарҷамию муттаҳидии миллати тоҷик имкон фароҳам овард ки Тоҷикистон дар самту соҳаҳои гуногун ба пешравиҳои назаррас ноил гардад. иброз гардид ки имрӯз қисмҳои низомӣ ва дигар ҷузъу томҳои артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо техникаву таҷҳизот ва шароити мукаммали буду боши афсарону аскарон муҳайё мебошад. дар чорабинӣ як қатор афсарону сарбозон бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. дар қисмати охири чорабинӣ баҳри болидаруҳии иштирокчиён барномаи рангини фарҳангӣ фароғатӣ пешкаш гардонида шуд ки тараннумгари ватан, сулҳу суботи сартосариро ифода мекард. бо мақсади риояи ҳатмии қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳ, халал нарасонидан ба иштирокчиёни дигар дар роҳ ва пешгирӣ аз танбашавии воситаҳои нақлиёт мунтазам тадбирҳои зарурӣ амалӣ мегарданд. гузориш дар ин хусус. ҷиҳати ба танзим даровардани ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва пешгирии хуқвайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ ки аз ҷониби як зумра ронандагони воситаҳои нақлиёт содир гардидааст, ин ҳолат ба вазъи садаманокӣ ва интизоми нақлиётӣ таъсири манфӣ расонида, одобу маданияти шаҳрдориро коста мегардонад. таи рӯзҳои охир аз ҷониби кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон
ва зерсохторҳои он дар қаламрави ҷумҳурӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ ва хизматбарии мунтазам ба роҳ монда шудааст. маврид ба зикр аст, ки вақтҳои охир баъзе ронандагони воситаҳои нақлиёт, алалхусус ҷавонон, дидаву дониста талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона сарфи назар намуда, бинобар дар баъзе ҳолатҳо беҷазо мондан, ин амалҳои номатлуби худро идома медиҳанд. дар натиҷаи нақшачорабиниҳои раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, як қатор қоидавайронкуниҳои дағале, ки имрӯз ба ҳусни шаҳр доғ меоранд, муайян ва ба қайд гирифта шуд, ки наворҳои манзуршаванда далели гуфтаҳои боло мебошад. новобаста аз чорабиниҳои андешидашуда, бархе ронандагон, махсусан ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркашон, дидаву дониста воситаҳои нақлиёти худро дар қатори дуюми роҳ ва дар зери аломатҳои роҳ, ки гузоштани воситаҳои нақлиёт дар он ҷойҳо манъ аст, гузошта сабабгори ба амал омадани танбашавиҳо ва дигар ҳолатҳои ногувор мегарданд, ки чунин ҳолатҳо боиси норозигӣ ва арзу шикояти шаҳрвандон гардида, ба дигар ронандагони воситаҳои нақлиёт халали ҷиддӣ мерасонанд. дар ҳамун дуюм қатор воситаи нақлиёт бо сигналҳои аввалӣ ки таваққуф кардагааст ба ҳаракати воситаи нақлиёти ронандагон монеӣ ба миён овардааст. ҳоло мо дар кӯчаи нусратуллоҳ махсум гардиш ба кӯчаи бобоҷон ғафуров дар чорроҳ қарор дорем. ҳарчанде ки аломати роҳ гузошта шуда бошад ҳам воситаҳои нақлиёт ба дасти шаб гашта боиси танбашавии воситаҳои нақлиёт ва рӯ додани садамаҳои нақлиётӣ гашта истодааст. истодан ва таваққуф намудан ва савор кардану фуровардани мусофирон дар қаторҳои дуюму сеюм дар ҷойҳои муқаррар нагардида дохили чорроҳаҳо, инчунин буромадан ба самти ҳаракати муқобил ҳангоми фурӯзон будани ранги сурхи чароғак имрӯз барои иддаe аз ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркаш ба як одати маъмулӣ табдил ёфта. чунин рафтори онҳо аз маърифати пасти ҳуқуқии чунин ронандагон шаҳодат медиҳад. таҳлили ҳодисаҳои роҳу нақлиёт шаҳодат медиҳад, ки ҳолати саламатӣ дар роҳҳои автомобилгари ҷумҳурӣ асосан аз интизоми ишрокчиёни ҳаракат дар роҳ, алалхусус ронандагони воситаҳои нақлиёт ва пиёдагардон вобастагии калон дорад. пешгирии ҳодисаҳои нохуши нақлиётӣ дар ҳудуди ҷумҳурӣ ва қоидавайронкуниҳо дар қиёс ба солҳои пеш кам гардида бошанд ҳам, вале чуноне зикр шуд, то ҳанӯз омилу сабабҳое дар ҳаракати воситаҳои нақлиёт ҷой доранд, ки аз ҳар кадоми мо иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ маърифати баланди ҳуқуқӣ ва одобу муносибати шаҳрнишинеро тақозо менамояд. аз ҷониби аксар ронандагони воситаҳои нақлиёт, алалхусус ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофирбар, риоя накардани талаботи аломатҳоеро, нишонаҳоеро ба сифати таваққуф истифода бурдани хатҳои якум ва дуюми ҳаракати барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт пешбинӣ шудааст. инчунин аз меъёрҳои муайяншуда зиёд сафар кардани мусофирон ҷой дорад. ҳама гуна фаъолият бояд дар доираи нишондоди қоидаву тартиботи муайян гардида ва муқаррароти санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба роҳ монда шавад, аз ҷумла дар самти роҳу нақлиёт. вале бархе иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, хоса ронандагон дидаву дониста қоидаҳои ҳаракати роҳро сарфи назар намуда ба қоидавайронкуниҳои дағал роҳ медиҳанд, ки боиси нороҳатии иштирокчиёни дигари ҳаракат дар роҳ гардида, дар аксари маврид сабаби танбашавии воситаҳои нақлиёт дар роҳу кӯчаҳои шаҳри душанбе мегардад. яке аз чунин қоидавайронкуниҳо ин гузоштани воситаҳои нақлиёт дар қатори дуюм ва ҳатто сеюми роҳ мебошад. бо мақсади пешгирии чунин ҳолат, кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе дар ҳудуди кӯчаву хиёбонҳои шаҳр ва минтақаҳое ки шиддатнокии ҳаракат бисёр аст, мунтазам чораву тадбирҳои соҳавиро ташкил менамоянд. вале новобаста ба ин, то ҳол бархе сокинону меҳмонони пойтахт ба чунин амал даст мезананд, ки хилофи ҳама гуна қоидаву қонунҳои ҳаракат дар роҳ мебошад ва бемасъулиятии бархи ронандагонро нишон медиҳад. ман ронанда барзуда ронандаи такси ҳастем. дар қатор дуюм истодем, хатои кардем. аз ронандаҳои дигарон хоҳиш мекунем ки хатои моро накунанд. дидау дониста аз тарафи бархе аз ронандагон қоидаҳои ҳаракат дар роҳ дағалона вайрон гашта воситаҳои нақлиёти худро дар қатори дуюм ва сеюми ҳаракат дар зери аломатҳои роҳ беназорат мегузоранд, ки бо ин амалашон ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ
монеагӣ ба вуҷуд меорам. дар ин замина бояд ронандагони воситаҳои нақлиёти шахсӣ ва нақлиёти мусофирбару кироякаши таксӣ низ ҳамаҷониба қоидаҳои ҳаракати роҳ, нозикиҳои ҳамлу нақли мусофиронро риоя намуда, ба ин амали худ барои рушди ин бахш дар пойтахт саҳм гузоранд. зеро риоя нашудани як қоидаи ҳаракат дар роҳ метавонад боиси халатдор гардидани низоми умумии ҳаракат гардад. аз ин рӯ кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе талош доранд ки дар ин самти кор фаъолияти худро тақвият бахшида дар минтақаҳои серҳаракат аз ҷумла назди марказҳои савдои хизматрасонӣ, муассисаҳои калони соҳаи тандурустӣ ва дигар кӯчаву хиёбонҳо мунтазам рейду санҷишҳоро роҳандозӣ намуда, ба ин васила барои пешгирии танбашавӣ дар роҳҳо саҳми худро гузоранд. имрӯз дар шаҳри душанбе мусобиқаи тирандозӣ аз силоҳи пневматикӣ байни донишҷӯёни литсею коллеҷҳои шаҳри душанбе доир гардид. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. бахшида ба 32-солагии рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ бо ибтикори кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар клуби ҷумҳуриявии варзиши тирандозии ташкилоти мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи тирандозӣ аз силоҳи пневматикӣ байни донишҷӯёни литсею коллеҷҳои шаҳри Душанбе баргузор гардид. зимни баргузории чорабинӣ масъулин баргузор намудани чунин мусобиқаро пеш аз ҳама ҷалби ҷавонону наврасони муассисаҳои ибтидоӣ ба варзиш ва таҳкими тарзи ҳаёти солим ба ин васила баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии ҷавонон арзёбӣ намуданд. маврид ба таъкид аст ки имрӯз дар мамлакат варзиши тирандозӣ бомаром рушд намуда, дар баробари фароҳам сохтани шароиту заминаҳои мусоити машқу тамрин барои варзишгарони ҷавон, инчунин ҷиҳати таъмини иштироки онҳо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ таваҷҷӯҳи махсус равона карда шудааст. баргузории чунин чорабинии варзишӣ ба оммавият ва ҷалби ҷавонон ба намудҳои ҳарбӣ амалии варзиш барои дӯст доштани варзишу дарёфти истеъдодҳои умедбахш ва аз ҷониби дигар омода намудани онҳо барои адои хизмати низомӣ ба шумор меравад. боиси ифтихор аст ки дастгирӣ ва иқдомҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба бунёди инфраструктури варзишӣ аз ҷумла доир ба сохтмони майдонча ва толорҳои варзишӣ, варзишгоҳҳо ва иншооти ин соҳа дар тарғибу ташвиқи насли наврас ба тарзи ҳаёти солим боиси рушду тараққиёти намудҳои гуногуни варзиш дар Тоҷикистон шуда истодааст. дар заминаи сиёсати варзишпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва талошҳои пайгиронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ соҳаи варзиш дар мамлакат махсусан дар шаҳри Душанбе бесобиқа рушд ёфта, намудҳои гуногуни он оммавӣ мегардад. дар охири мусобиқа ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм ки аз ҷониби аъзои ҳакамони мусобиқа муайян гардиданд бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ даври вилоятии олимпиадаи мактабӣ аз фани забон ва адабиёти тоҷик, технологияи иттилоотӣ ва химия барои хонандагони синфҳои 9 ва 10 баргузор гардид. гузориши ҳамкорони мо. ҳамасола озмунҳои фанӣ дар 3 давр баргузор гардида, дар он хонандагон метавонанд аз фанҳои гуногуни таълимӣ иштирок намоянд. дар муассисаи таълимии 62 ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ аз фанҳои забон ва адабиёти тоҷик, технологияҳои иттилоотӣ ва химия даври вилоятии олимпиадаи мактабӣ баргузор карда шуд. гуфта шуд ки омили асосии муайян намудани сифати таҳсилот баргузории озмуну олимпиадаҳо ба ҳисоб меравад. иштирокдорони даври вилоятӣ ки ғолибони даври минтақавӣ аз шаҳрҳои Бохтару Кӯлоб мебошанд, аз тартиби баргузорӣ ва посух гардонидан ба саволномаҳои тестӣ муваффақ мебошанд. ҳадафи асосии озмунҳои фанӣ ин пеш аз ҳама муайян намудани сифати таҳсилот, дарёфти хонандагони болоёқат ва ҳозирҷавоб мебошад. ҷиҳати баргузории даври вилоятии олимпиадаҳои фанӣ имрӯз дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умуми рақами 60 ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ аз 3 фани таълимӣ, фани забону адабиёт, фани технологияи иттилоотӣ ва фани химия дар даври вилоятии олимпиадаҳо баргузор шуда истодааст ки тибқи марказҳои дарёфт ва рушди истеъдодҳои шаҳр ноҳияи вилоят Қатнон дар олимпиадаи имрӯза аз ҳамаи фанҳои таълимӣ 329 нафар хонандаҳои муассисаҳои таълимӣ иштирок доранд. сарвари давлат зимни суханрониҳояш пайваста бобати баланд бардоштани сифати таҳсилот ба масъулин дастуру супоришҳои судмандро пешниҳод менамояд. ин аст ки бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон тамоми шароит баҳри таълиму тадрис баргузории озмунҳои фанӣ дар муассисаҳои таълимӣ муҳайё мебошад. чикеле ки мо шумо шоҳиди ҳол ҳастем, тӯли 6 сол мешавад ки аз ҷониби пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз қабили фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фуруғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман дар сатҳи ҷумҳурӣ баргузор шуда истодааст ки ин як такони ҷиддӣ ҷиҳати рушди соҳаи маориф,
такони ҷиддӣ бахшид ки бениҳоят олимпиадаое ки имрӯз баргузор шуда истоданд махсусан олимпиадаҳое ки аз фанҳои дақиқ баргузор мегарданд бисёр довталабон ҷиддӣ ва бо дониши баланд дар ин озмунҳо иштирок мекунанд. нисбати чанд соли охир иштироки хонандагон хеле хуб ба мушоҳида мерасад. ин пеш аз ҳама самараи заҳмати омӯзгорон ва масъулияти волидайн мебошад. ҳайати ҳамроҳӣ кунанда аз ҳисоби омӯзгороне ки шогирдонашон дар олимпиадаҳои фании ҷумҳуриявӣ ғолибиятро ба даст овардаанд интихоб гардидааст. шаффофият имкон медиҳад ки иштирокдорони олимпиадаҳои фанӣ аз баҳои гирифтаи хеш қаноатманд гарданд. ғолибони даври вилоятӣ барои ширкат намудан дар даври ҷумҳуриявӣ соҳиби роҳхат мегарданд. дар ноҳияи шаҳри нав ҳамоиши гирандагони стипендияи президентӣ, стипендияи раиси ноҳия ва ғолибони озмуну мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ таҳти унвони ҷавонон пайравони пешвои миллат баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. қабл аз оғози ҳамоиши гирандагони стипендияи президентӣ таҳти унвони ҷавонон пайравони пешвои миллат дастовардҳои ҷавонони ноҳияи шаҳри нав аз мусобиқаи озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ ба маъраз гузошта шуд. зимни ҳамоиш гуфта шуд ки сиёсати давлатии ҷавонон зери роҳбарии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон марҳила ба марҳила амалӣ гардида дар мамлакат ҷиҳати рушду инкишофи ҷавонон ва бо ҳама шароиту имконоти муосир таъмин намудани онҳо қонунҳои амалкунанда ва барномаҳои давлатӣ татбиқ гардида истоданд. бо стипендияи президентӣ қадрдонӣ намудани ҷавонони фаъол, таъсиси ҷоизаву мукофотҳо, таҳти ғамхории доимӣ қарор додани ин қишри ҷомеа барои дастгириҳои ҳамешагӣ ва ҳавасмандгардонии онҳо аз ҷониби ҳукумати мамлакат равона карда мешавад. маҳз чунин шароитҳои фароҳам гардида имкон дод ки имрӯз ҷавонони ноҳияи шаҳри нав бо дарки баланди ватандӯстӣ ва эҳсоси худшиносӣ дар озмуну олимпиадаҳо ва мусобиқоти сатҳи минтақавию байналмилалӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. ҳоло дар ноҳия 35 нафар гирандаи стипендияи президентӣ ва 30 нафар гирандаи стипендияи раиси ноҳия мебошанд ки тариқи баргузории озмун ба он шарафёб гардиданд. қайд гардид ки ҷиҳати ҳавасмандгардонии ҷавонони фаъолу пешсаф соли 2024 дар асоси фармони президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон стипендияи президентӣ аз 600 сомонӣ ба 840 сомонӣ расонида шуд ва имсол низ аз 1 сентябр боз 20% дигар зиёд карда мешавад ки ин аз дастгириҳои ҳамешагӣ ва ғамхории давлату ҳукумат нисбати ҷавонони кишвар дарак медиҳад. дар ҳамоиш аз ҷавонон тақозо гардид ки бо истифода аз шароиту имконияти фароҳам гардида таҳсилу кору фаъолият намуда донишу заковат ва ҷаҳонбинии замонавияшонро баланд бардоранд, ба забон, таъриху фарҳанг ва тамаддуни миллӣ арҷ гузоранд. зеро ҷавонон қишри фаъолтарини ҷомеа ва идомадиҳандаи кору пайкори насли калонсол мебошанд ва маҳз онҳо масъулияти фардои кишвари соҳибистиқлоли худро ба дӯш хоҳанд гирифт. дар охир як қатор ҷавонон бо шаҳодатнома ва маблағҳои стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин стипендияи раиси ноҳияи шаҳри нав қадрдонӣ карда шуданд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ҷалби ҳарчи бештари наврасону ҷавонон ба илму касбомӯзӣ ва коҳиш додани сатҳи бекорӣ дар мамлакат дар литсею коллеҷҳо шароити фаровону имкониятҳои ҷадидро роҳандозӣ намудааст. дар ин раванд муассисаи давлатии литсеи касби техникии ноҳияи Деваштич саҳми муносиб дошта ҷавонписарону ҷавондухтарони деҳотро соҳибкасб менамояд. гузориши ҳамкорамон Фирдавс Умаров дар ин хусус. коҳиш додани сатҳи бекорӣ ва фарогирии наврасону ҷавонон ба касбу ҳунарҳои миллию муосир сол аз сол шароит беҳтар гардида ҷавонон хуб дарк намуданд ки инсони соҳибкасб имрӯз дар ҷамъият мавқеи сазовор дорад. муассисаи давлатии лисеи касби техникии ноҳияи Деваштич ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат бобати соҳибихтисос намудану аз худ кардани касбу ҳунарҳои миллию муосир ва рақобатпазир гардонидани касбҳои омӯхтаи ҷавонписарону ҷавондухтарон дар бозори меҳнати дохилию хориҷӣ шароити хуби касбомӯзиро муҳайё намудааст. муассисаи мазкур дар ҷамоати деҳоти ваҳдат ҷойгир буда меваи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад ва 24 сол инҷониб фаъолият мебарад. омӯзгорону устодони соҳибтаҷриба бо истифода аз техникаву мошинолот, аёниятҳои касбӣ ва тахтаҳои электрониву видеопроектор касбҳои тибқи талаботи бозори меҳнат мавҷударо таълим медиҳанд. дар муассиса аз рӯи ихтисосҳои тракторчӣ, челонгарӣ, дӯзандагӣ, системаи компютерӣ ва интернет технология таълиму
тарбия роҳандозӣ гардида феълан 214 нафар донишҷӯ дар ин боргоҳ касбу ҳунар меомӯзанд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати соҳибкасб шудани ҷавонону наврасон борҳо таъкид ба амал оварда изҳор медоранд ки ояндаи Тоҷикистон маҳз аз сатҳи маърифати мардум ва пешрафти илму техника вобаста буда ҷалби ҷавонону наврасон ба илму дониш ва касбу ҳунар бояд дар маркази таваҷҷӯҳи аҳли ҷомеа қарор дошта бошад. Дар ин баробар ҷавонон бо истифода аз фазои сулҳу оромиши мамлакат ва имкониятҳои фароҳамовардаи давлат ба касбомӯзӣ ва аз худ намудани илму дониш машғул шаванд. суханони пурмуҳтавои роҳбарияти олии мамлакатро масъулини муассиса хуб дарк намуда барои ҷавондухтарони деҳаҳои дурдасти Угук, Сурхоб, Даҳкат ва Нуробод бахшҳои касби дӯзандагӣ кушода ҷиҳати омӯзиши касби дӯзандагӣ ва таъмини ҷавондухтарон бо кори доимию маоши хуб шароит фароҳам оварданд. боиси зикри хос аст ки шароити таълим дар муассисаи давлатии лисеи касбии техникии ноҳияи Деваштич хуб арзёбӣ гардида синфхонаҳо тавассути бухориҳои аловӣ гарм карда бо мизу курсиҳои муосир, компютерҳои замонавӣ, мошинолот ва техникаҳои гуногунтамға таъмин ҳастанд. дар литсеи синфхонаҳои касбии челонгарӣ мавҷуд буда дар он донишҷӯён таъмири муҳаррики нақлиётро аз худ мекунанд. ҳамзамон ҷиҳати пас аз дарс бекор намондану ба беҳудагардӣ овора нагаштани ҷавонон дар литсеи китобхона ташкил карда шудааст. тибқи иттилоъ шумораи аъзои китобхона беш аз 150 нафарро ташкил дода аз ин махзани илму маърифат сокинони деҳа низ ба таври васеъ баҳравар мебошанд. фирдавс умаров, мазбут бобозода, орзу маъруфов, ноҳияи Деваштич, ахбор. бо мақсади ташкилу ба роҳ мондани машқи ғайринақшавӣ оид ба пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода вусъат бахшидани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ, тоза намудани маҷрои каналҳо, селроҳҳо ва селпартовҳо дар ноҳияи 5 тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешаванд. шарҳи бештар дар гузориши навбатӣ. баҳри амалӣ намудани тадбирҳои пешгирӣ аз сар задани ҳолатҳои нохуши табиӣ, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Хатлон дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи 5 бо иштироки васеъи сокинон, кормандони ниҳоди мазкур ва қисмати сафарбаркунии захиравӣ ситод доир намуданд. қайд гардид ки кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ҳамеша барои пешгирӣ ва бартараф намудани оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода ки хусусияти табиӣ ва техногенӣ дорад дар ҳолати доимии омодабош қарор доранд. дар ҳамин замина баҳри пешгирӣ аз ҳолатҳои фавқулода раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти Хатлон дар якҷоягӣ бо кормандони ин ниҳод дар ноҳияи 5 чорабинии мақсаднок баргузор намуданд. аз санаҳои 12 то 14 феврали соли 2025 дар ҳудуди ҳамаи минтақаҳои хавфноки ҷамоатҳои деҳоти шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон, яъне ки чорабиниҳои пешгирикунанда машқҳои ғайринақшавӣ вобаста ба пешгирии офатҳои табиӣ дар мавсими баҳорон, яъне ки баргузор гашта истодааст. бинобар иттилои кормандони шуъбаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар ноҳияи 5 пайваста дар минтақаҳои хавфноки ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия чорабиниҳои пешгирикунанда вобаста ба сар задани ҳолатҳои фавқулодаи табиӣ гузаронида мешавад. дар раванди анҷоми корҳои пешгирии ҳолатҳои фавқулода ҳамзамон бо ҷалби техникаҳои соҳа масофаи зиёди мавзеъҳои хатарноку осебпазир соҳилбандӣ ва бехатар карда шуд. дар 6 мавзеъ минтақаҳои хавфноки ҳудуди ҷамоатҳои ноҳияи 5 бо тариқи ҳашари дастаҷамона бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи 5 корҳои пешгирикунанда аз офатҳои табиӣ, яъне ки пеш аз боришотҳои борони пайдарпайи баҳори соли 2025 корҳои бартарафкунӣ идома дорад. қобили зикр аст ки ҳамасола дар натиҷаи сар задани ҳодисаҳои нохуши фавқулода бахусус боришоти боронҳои пайдарпай қисмати зиёди мавзеъҳои осебпазири ноҳияро хисороти калон таҳдид менамояд. аз соли 2018 инҷониб роҳи байни деҳаи аспресси ҷамоати деҳоти озодагони ноҳия ки бар асари боришоти зиёди борон вайрону бекор гардида буд, сокинон аз надоштани роҳи тахту ҳамвор танқисӣ мекашиданд. ҳоло сокинони деҳа ва кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар ноҳия роҳи мазкурро таъмиру барқарор намуда истоданд, то ин ки минбаъд равои онҳо ба маркази ноҳия осон гардад. Самандар Шоиф, Искандари Саид, ноҳияи 5, ахбор.
با مقصد تامین امنیت اکولوژی و حفظ محیط زیست در مملکت برنامه‌های دولتی قبول و عملی می‌گردند که از جمله آنها برنامه دولتی کبودی‌زارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 محسوب می‌یابد. جهت تطبیق با ثمر این برنامه در شهر و ناحیه‌های مملکت معرکه نهالشینانی وسعت داده می‌شود. امروز در ناحیه شامنصور شهر دوشنبه در قطعه زمین مرکز خدمترسانی تکنیکی کورپس دیپلماتی وزارت کارهای خارجی معرکه نهالشینانی برگزار گردید. در آن نمایندگان زیاده از 40 دولت اشتراک نموده بیش از 200 نهال صنایع‌بر شنیدند. مسئولین وزارت کارهای خارجی جمهوری تاجیکستان قید نمود که معرکه نهالشینانی در پیروی به هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برگزار گردید. ابراز گردید که اقدام دستجمعانه ما برای نهالشینانی که از هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برمی‌آید ثمره نکو خواهد داد و با این راه ما و شما نیز در سرسبز و مصفا نگاه داشتن طبیعت سهمگزار خواهیم شد. در پس منظر تغییریابی اقلیم و احتمال پیامدهای ناگوار آن به طبیعت و زندگی انسانیت، حکومت جمهوری تاجیکستان پیوسته برنامه و قرارهای سریوقتی را جهت بهداشت و حفظ محیط زیست قبول می‌کند. یکی از چنین اقدام‌های سازنده این تطبیق برنامه دولتی کبودی‌زارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 میباشد که با مقصد شنانیدن درخت و بوته‌ها در سراسر کشور پیش بینی شده با کاهش دادن گازهای گلخانه‌ای، برقرارسازی حالت اکولوژی هوای اتمسفر، نگهداری استواری توازن طبیعی و مطابق شوی با روندهای تغییریابی اقلیم نگرانیده شده است. بنابراین در جمهوری همساله معرکه نهالشینانی راه اندازی می شود که از جانب خرد و کلان اهالی کشور مورد دستگیری همه‌جانبه قرار گرفته است. پایتخت جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه از جانب سازمان‌های بین‌المللی محیط زیست چون شهر سبز و خرم و از جهت اکولوژی تازه عالم پذیرفته شده است. در واقع دوام سالهای صاحب استقلالی پایتخت مملکت با شنانیدن درختان سایه‌افکن و آرایشی به شهر سبز تبدیل یافته باغ و کوچه‌ها را زیب و زینت بخشیدند. با همین مقصد نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شامنصور شهر دوشنبه درختان آرایشی و سایه‌افکن شنانیده در سبز و خرمگردانی و به شهر سبز تبدیل دادن پایتخت سهم گذاشتند. مسئولین ابراز داشتند که در فرهنگ ملی ما کلمه سبز نه تنها رمز خرمی و آبادی است بلکه رمز پاکی، تنصیتی و زندگی آسایشته می باشد و با سنت‌های ملی و آیین‌های دینی ما ارتباط قوی دارد. اجدادان ما در هر دور و زمان تلاش می‌ورزیدند که با تکیه به ارزش‌های ملی و سنت‌های دینیمان مکانی را آباد و باغ و گلگشت بنیاد نمایند. تأکید گردید که در آینده نیز چنین اقدام‌های سبزکاری و خرمگردانی را ادامه داده با شنانیدن نهال‌های همیشه سبز و آرایشی و درختان میوه‌دهنده در تازگی محیط زیست و کم گردیدن خطر دیگرگونشوی با سرعت اقلیم سهم مناسب می‌گذارند. دوشنبه شهری سبز تدبیرهای خرمگردانی در پایتخت مملکت وسعت می‌یابند. جهت تطبیق سریوقتی دستور و سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در سمت حفظ محیط زیست، تازه نگهداری محیط اطراف، تامین امنیت اکولوژی و کبودی‌زارکنی در شهر دوشنبه تدبیرهای مهم راه اندازی می‌شوند. در دایره اقدام‌های به شهر سبز تبدیل دادن دوشنبه این نوبت با استفاده از هوای مساعد در کوچه عبدالرحمن جامی ناحیه فردوسی 500 بیخ نهال همیشه سبز از جانب کارمندان مؤسسه دولتی نگهداری باغ و گلگشت، میدانچه‌های ورزشی و بازی‌های کودکانه ناحیه فردوسی شنانیده شد. در معرکه نهالشینانی مسئولان کمیته حفظ محیط زیست، مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و ناحیه فردوسی اشتراک نمودند. رعایت قاعده‌های مخصوص نهالشینانی و از روی توصیه متخصصان عمل نمودن امکان می‌دهد که نهال درختان شنانیده شده خوب نشو نما یابد و این عامل برای باز هم زیبا و سرسبز گردیدن محیط اطراف زمینه فراهم می‌آورد.
متخصصان در فصل زمستان در صورت یخ نبودن زمین وابسته به شرایط محل شنانیدن درخت را توصیه می‌دهند. این تدبیر با وضع اکولوژی تاثیر عمیق گذاشته محیط زیست را حفظ می‌نماید. پایتخت جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه از جانب سازمان‌های بین‌المللی محیط زیست چون شهر سبز و خرم و از جهت اکولوژی تازه عالم پذیرفته شده است. در واقع دوام سالهای اخیر پایتخت مملکت با شنانیدن درختان سایه‌افکن و آرایشی به شهر سبز تبدیل یافته، باغ و کوچه‌ها را زیب و زینت می‌بخشند. امروز در ناحیه فردوسی حشر دسته جمعانه نهالشینی برگزار گردیده شده است. جهت تطبیق اقدام پیشگرفته رئیس شهر دوشنبه محترم رستم مالی شهر دوشنبه را به شهر سبز تبدیل دادند. زیاده از 500 بیخ درختان همیشه سبز با رعایت قاعده‌های آگروتکنیکی شنونده شده ایستاده‌اند. این اقدام از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه فردوسی ادامه خواهد یافت. ضمن شنانیدن نهالان مسئولین ابراز داشتند که نهالشنانی از شمول عنعنه‌های نیک مردم سربلند تاجیک است که در گذشته هم یکی از رکن‌های مهمی عنعنه و فرهنگ ملی محسوب می‌یافت و در قلب کودکان و نورسان حسی بلند زیبایی پرستی را تلقین و تشویق می‌نمود. در روند نهالشنانی به انتخاب نوهای ارچه و درختان با نظرداشت خصوصیت زیبایی بخشی به شهرک و محله‌ها و رعایت قاعده‌های درست آگروتکنیکی توجه اساسی داده شد، زیرا رعایت این قاعده‌های اساسی نشون‌نمای خوبی منبع درختان همیشه سبز می‌باشد. از جانب کارمندان پالاتای حساب در شفت شاهراه وحدت دنغره 1000 بیخ نهال درختان سایه‌افکن و آرایشی شنانیده شد. این تدبیر مهم جهت اجرای نقشه عملی سالهای 2025-2027 برنامه دولتی کبودیزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 صورت گرفت. در اینجا نهال‌های شنانیده شدند که برای بنیاد جنگلزار پیشگیری اروزیای زمین بهتر نمودن محیط اکولوژی مساعدت می‌کند. مهمیت و تاثیر کبودیزارکنی اطراف همیشه نظری نیک سازنده و حس زیبایی پرستی را در قلب انسان بیدار می سازد. طبق نقشه در حاشیه آمادگی ها به جشن 35 سالگی استقلال دولتی تا 26600 بیخ درختان آرایشی و سایه‌افکن در قطعه های 12، 13 و 14 در شفت شاهراه وحدت دنغره شنانیده می شود و این گوشه زیبای دیار باز هم به یک مکان سبز و شکوفان تبدیل خواهد یافت. امروز کارمندان پالاتای حساب جهت کبودزارکنی آبادانی شهر دهاتی کشور در درآمدگاه نقل چهارمغز تصمیم گرفتند که زیاده از 20000 درختان همیشه سبز سایه‌افکن را شنانند. امروز برای چنین یک اقدام نیک علاقه ما کار را سر کردیم. معرکه آبادانی کشور در تمام محله و جایها ادامه دارند. تمام کارمندان پالاتای حساب امروز در همین موضع خوشبود هوا و شناندن درختان همیشه سبز سایه‌افکن شروع نمودند که ما تا آخری موسم درخت نهالشنانی این موضع را پورا از چنین درختان فراگیر میکنیم. معرکه نهالشنانی در اساس توصیه متخصصان طبق طلبات براه مانده شده وابسته به امکانیت در روزهای مساعد تا فصل بهار ادامه می‌یابد. باید تذکر داد که تدبیرهای سبز و خرمگردانی در فصل بهار پیوسته در سراسر مملکت انجام داده می شود و امروز کارمندان مقامات عالی اودیت کشور مقصد گذاشتند که در پیروی به خصلت‌های نکوی گذشتگان با اجرای سری وقتی سپارش‌های حکومت مملکت در آبادی دیار به طور دسته‌جمعانه پیوسته سهم گذار باشند. با راه ماندن کارهای آبادانی و تازه کردن محل زیست یکی از عملهای نکو دانسته می شود. در این زمینه در نزد منزل‌های استقامتی کوچه و محله‌ها، باغ و گلگشت‌ها، ساحل دریا و جماعت‌های دهاتی ناحیه بلجوان از جانب مسئولین بخش حفظ محیط زیست در یکجایی با کارمندان شعبه‌های معارف و تندرستی، فرهنگ، کمونالی، مرکزهای سودا و خدمترسانی، ساکنان فعال سرجم شده با احساس بلند معرفت اکولوژی در تازه و آزاده نمودن محل زیست و اطراف کارگاه و حدود راه‌های ناحیه حصه‌گذاری نمودند. در این اقدام علف و خورهای شفت راه‌ها اینچنین پرتوها تازه و با پرتوگاه مخصوص طریق تکنیکی لازمه انتقال و به ضرر گردانیده شدند. حفظ طبیعت، استفاده عادلانه و برقرارسازی ذخیره‌های آن، بهداشت محیط زیست اگر وظیفه اولین درجه مقامات دخلدار یا قرض اخلاقی هر یک شهروند محسوب شود، از جانب دیگر فراهمسازی محیط سازگار در این گوشه دیار وسیله به همایی سیاحان و باعث به بالوروی اقتصادی محل می‌گردد.
این تدبیر بهداشتی از درآمدگاه تا مرکز ناحیه ادامه یافت. نقشه چورابینی عاید کبودی زورکنی در ناحیه به نقشه گرفته شده است. قریب 5000 گل‌های لاله و زیاده درختان سویافکن در حدود ناحیه شنانده شده است. در همه 5 جماعت ناحیه بهر اجرای همین نقشه چورابینی ها ترتیب داده و بهر اجرایش آنها سهم کوشش خود را به راه مانده است. در ادامه اشتراکچیان تدبیر سالمگردانی در دو پهلوی راه ماشینگذاری بالجوان خوالنگ نیهالان همیشه سبز و سویافکن شنیدند. کارمندان تشکیلات مؤسسه و کارگاه و کارخانه‌ها اینچنین ساکنان مهنت‌دوست ناحیه بالجوان با عزم و اراده قوی و روح و الهام بالیده بهره وسعت دادن تدبیرهای بهداشتی پیوسته تشکیل و گذراندن چنین تدبیرهای دسته‌جمعانه را بر راه می‌مانند، زیرا این روند وسیله مهم در راه سرجمی و اتحادی ارزیابی کرده شد. ناحیه بالجوان ولایت ختلان با شرافت صاحب استقلالی کشور و توجه پیوسته پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان طی سالهای اخیر در مرحله رشد قرار گرفته، عالم نباتات و حیوانات و موضوعهای تماشابابی این قسمت کوهستان مملکت همچون منطقه سیاحی مورد نظر سیاحان داخلی و خارج معرفی گردیده است. با این در نظر داشت مقامات اجرایی حکومت دولتی و بخش حفظ محیط زیست ناحیه بالجوان در اساس نقشه چرابینی‌های تعریضی نموده پیوسته به حالت تازگی کوچه و گلگشت‌های ناحیه مرا ظاهر کرده با براه ماندن کارهای آبادانی و اکسیه‌های تازگی تلاش دارند که در تمام فصل سال این موضوع را در محیط تازه و نظرآبا نگاه دارند. در دایره تطبیق هدف‌های سازنده حکومت جمهوری تاجیکستان بهره زیبا و نظرآبا گردانیدن شفاف راه‌های اتومبیلگرد اطراف تشکیلات و مؤسسه‌های گوناگون، کوچه و محله‌ها، صحن خیابان و گلگشت و فضای مؤسسه‌های فرهنگی با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه مومن‌آباد در اساس نقشه چورابینی‌های تهیه گردیده تدبیرهای سبز و خرمگردانی منتظم عملی کرده می‌شود. این نوبت در باغ فرهنگی فراغتی مرکزی ناحیه با اشتراک کارمندان مؤسسه، نمایندگان تشکیلات و اداره‌های گوناگون و سهمگزاری‌های ساکنان محلی حشر دستجمعانه نهالشینانی برگزار کرده شد. طبق معلومات‌ها برای آبادانی و سبز و خرمگردانی در موسم امساله شینانیدن 15000 بیخ گل و بوته‌های آرایشی، نهالان گوناگون همیشه سبز و سایه‌افکن و میوه‌دهنده در ناحیه نقشه‌گذاری گردیده تاکنون 10250 بیخ نهالان شینانیده شده است و در این سمت کارها با وسعت جریان دارد. با مقصد اجرای هدف‌های سازنده و سرسبزگردانی گوشه و کنار ناحیه تنها در جماعت شهرک ناحیه شینانیدن بیش از 2000 بیخ نهالان همیشه سبز و آرایشی به نقشه گرفته شده است. کارمندان مؤسسه و تشکیلات‌های گوناگون و ساکنان محلی با درک احساس بلند وطن‌دوستی و سهم گذاشتن در آبادی و خرمگردانی این گوشه وطن در حشر نهالشینانی فعالانه شرکت نمودند. امروز در ناحیه مومنی در باغ فرهنگی فراغتی حشر دسته‌جمعانه با اشتراک جوانان و کارمندان تشکیلات مؤسسه ناحیه نیالای سیاه‌افکن و آرایشی شنوندیم. ما جوانان تصمیم گرفتیم که در کارهای آبادانی و سبز خرمگردانی سهم خویش را گذاریم. با وسعت بخشیدن چنین تدبیرهای دستجمعانه نهالشینانی زیبایی و تراوت کوچه و محل و موضع مؤسسه‌های فرهنگی باز هم دوچند گردیده برای مهمانان و سیاحان و ساکنان ناحیه شرایط بهتر و خوبتری سیر و فراغت فراهم می‌گردد. برای تأمین سبزی و نشونمای نهالان با توصیه متخصصان قاعده‌های اگرتکنیک شینانیدن رعایت کرده شد. با مقصد سهمگذاری در آبادانی و سبز و خرمگردانی چنین اقدام‌های نهالشینانی در دیگر موضع‌های مرکز و جماعت‌های دهات دوردست ناحیه نیز ادامه دارند. جنگل ثروت به‌بها، تازگی فضا، میدان سیر و سیاحت و تامین کننده زندگی با ثبات ساکنان میباشد. حفظ و نگهداری، بنیاد و برقرارسازی و مقصدناک استفاده کردن این ثروت به‌بها قرض ایمانی و انسانی هر یک شهروند است. در این زمینه کارمندان مؤسسه دولتی خواجگی جنگل ناحیه فرخار ولایت ختلان در پرتو دستور سپارش‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و اگنتی خواجگی جنگل نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت حفظ و برقرارسازی جنگلزارها عمل کرده موضوعهای حدود جنگل را سال از سال سبز و خرم گردانیده ایستادند. مؤسسه دولتی خواجگی جنگل ناحیه فرخار از سال 1989 اینجانی فعالیت خود را به راه مانده مساحت عمومی جنگلزارها 27601 هکتار را در بر میگیرد. با اطلاع مسئولان نزدیک 10 سال قبل در موضع سرپنتین واقع در جامعه دیوت خوتن ناحیه در میدان 50 هکتار نهالان پیسه شینانیده شده. فعلا در 35 هکتار آن کارهای برقرارسازی به راه مانده شده است. ما در میدان 50 هکتار بنیاد و برقرارکنی جنگلزارها را به راه می‌بریم. این زمان ما در موضع سرپنتین در مساحت 35 هکتار برقرار کردن جنگلزارهای پیسه مشغولیم. همه ساله با کوشش غیرت کارمندان خودمون 75-85%
сабзиши ниҳолҳои шинондамонро таъмин менамоем. айни замон мо зиёда аз 50 000 ниҳолҳои гуногун ро парвариш намуда барои шинондан бунёди барқароркардани ҷангалзорҳои худамон ва барои фурӯш омода намудаем. дар ин мавзеъ кормандону мутахассисони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳияи фархор парвариши пистаро бо усули хос мешинонанду парвариш менамоянд. майдончаро омода месозем. баъд пистаҳои мо ки дар халтачаҳо парвариш шудагианд онҳо варда дар ин чуқрӣ мешинонем. халтачаҳоро поёнша сурох карда бурида решаро луҷ мекунем ки ба замин контакт дошта бошад. баъди шинондан бехи дарахтро сахт сум мезанем. ин қубуре ки мо шинондаем барои обёрӣ кардани ҳамин ниҳолай. қубур ба тарафи решаи дарахти писта сурох карда шудааст. вақте ки мо обро дар ин мерезем ҳамин намӣ ба тарафи ҳамин ниҳол ки равона шудааст барои ба қадри лозимӣ на аз меъёр зиёд об гирифтани ниҳол бисёр омодаи сахт меояд. қубур дар чуқурӣ 1 метр ҷойгир шудааст. дар солҳои аввали нашъонамои ниҳол ин беҳад барои сабз шудани ниҳолҳо ёрӣ калон мерасонад. ба иттилои масъулони хоҷагии ҷангал дар натиҷаи фаъолияти самарабахши кормандон ва назорату нигоҳубини ниҳолони шинонидашуда соли 2024 ба гирифтани ҳосили хуби писта ва бодоми талхдона ноил шуданд ки ин ба ғанигардонидани буҷети муассиса мусоидат намуд. соли 2024 мо ба миқдори 7200 килограмм писта ва 500 килограмм бодоми талхдона истеҳсол намудаем. бояд ёдовар шуд ки соли 2017 кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳияи фархор дар деҳаи дарёобод аз ҳисоби заминҳои сангилоху бекорхобида дар майдони 130 гектар маҷмӯан 54 000 бех ниҳолони писта ва бодоми талхдона шинониданд. ниҳолони шинонидашуда то имрӯз нашунамои хуб ёфта қисме аз дарахтон аллакай ба ҳосил даромаданд. самараи хуб ва натиҷаи дилхоҳ ба даст овардан масъулияти кормандони хоҷагии ҷангалро беш аз пеш ба беҳтар намудани фаъолият дар самти ҳифзу нигоҳдорӣ, бунёду барқарорсозӣ ва мақсадноки истифода кардани ин сарвати бебаҳо дучанд намудааст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳамаи паёмҳояшон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон мунтазам таъкид медоранд ки поккорӣ ва ободонии созандагӣ аз дохили хонаю ҳавлӣ оғоз меёбад. ин гуфтаҳои оқилонаро ҳар як шаҳрванди 22 кумитаи маҳалла ва 10 ҷамоати деҳот, масъулину мутахассисони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, корхонаву ташкилоти иқтисодию иҷтимоӣ, маорифу тандурустӣ, фарҳангу хизматрасонӣ ва варзишӣ сармашқи фаъолияти доимии хеш қарор доданд. аз ҷониби дигар ҷиҳати истиқболи сазовор аз ҷашни фархундаю ҳумоюни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳар ҳафта дар шаҳри Истаравшан корҳои тозагию ободонӣ вусъати тоза мегирад. имрӯз низ аз пагоҳии барвақт кулли сокинон ва масъулину мутахассисон дар ҳашари оммавии тозагию бунёдкорӣ фаъолона ширкат варзида баробари тозаю озода гардонидани ҷойбору обгузар, роҳравҳои ду канори роҳҳои калони нақлиётгарди шаҳру деҳот, хиёбонҳои ба номи Исмоили Сомонӣ, Истиқлол, Ваҳдат ва майдони сарбозон, боз дар канори роҳҳо шинонидани ниҳолони мевадиҳандаи ороишӣ ва сояафканро роҳандозӣ намуданд. طبق اطلاع در چاره‌بینی تازه‌کاری آبادانی امروزه در دو کنار راه‌های نقلیاتگرد مرکزی شهر زیاده از 500 بیخ نهالان آرایشی ارچه صنوبر شنانیده نظارت نگاهوبین و سبزگردانی ارچه‌ها به ذمه تشکیلات و مؤسسه‌ها و مؤسسه‌های تحصیلاتی جای نشان داده شده ارچه‌ها واگذار شد. نظر به تاکید مسئولین بخش حفظ محیط زیست شهر استرافشان در این حشر نوبتی تازه‌کاری آبادانی و نهالشینانی زیاده از 1600 نفر ساکنان شهر و دهات فعالان شرکت ورزیده. صدها تن پرتو سخت معیشی را جمع آوری و به خلطه‌های پرتو جمع کنی از جانب کارمندان بخش حفظ محیط زیست شهر دسترس شده انداخته به پرتوگاه مرکزی شهر انتقال دادند. چون هر وقت امروز نیز مسئولین و متخصصان و ساکنان دهه‌های جماعت دهات قلعچه کلان در معرکه شنبگی فعالان شرکت کرده در روند تازه کردن دو کنار و جایبار راه کلان نقلیاتگرد قلعچه کلان استرافشان همزمان مزرعه‌های کشترونده را پابل و به کشت کارتوشک بروقتی آماده ساختند. جامعه مهنتی بیمارخانه مرکزی شهر، مؤسسه دولتی طبابتی کمک اولیه طبی سانیتاری و مؤسسه دولتی نظارت سانیتاری و اپیدمیولوژی شهر نیز متفقانه در حشر آبادانی و تازگی شرکت ورزیده. در روند از پرتوهای سخت معیشی تازه نمودن گرد و اطراف اداره‌های مأموری، میدان و خیابان‌ها، همزمان با پابل کردن زمین‌های کشتشونده زیرتابه و باغ نهالان میوه‌دهنده موجوده مشغول گردیدند.
айни зикр аст ки иқдоми неки ба истиқболи ҷашни фархундаи мукаррами 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳар ҳафта амалӣ гардонидани фаъолияти поккорию тамизкорӣ ва бунёдиву кабудизоркунӣ дар шаҳри бостонии Истаравшан ба ҳукми анъана даромада сокинони меҳнатдӯсти 22 кумитаи маҳалла ва 10 ҷамоати деҳот барон мекӯшанд то Истаравшани кӯҳандиёрро ба яке аз мавзеъҳои ободу зебои тоҷикистон ва писанди сайёҳони дохилию хориҷӣ мубаддал созанд. боридани барфи зиёд дар баландкӯҳҳои ноҳияи Сангвор ба ҳаёти муқаррарии олами ҳайвонот бетаъсир намемонад. бо ин сабаб мутахассисони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳия дар баландкӯҳҳо корҳои биотехникӣ мегузаронанд. гузориш аз ноҳияи Сангвор. кӯҳҳои баланди барфпӯши ноҳияи Сангвор макони ҷамъшавии паррандагону ҳайвонот дар фасли зимистон аст. бориши барфи зиёд дар фасли зимистон тақозо менамояд ки паррандагону ҳайвоноти нодир аз гуруснагӣ ва нобудшавӣ ҳифз карда шаванд. иҷрои ин рисолат бар дӯши ниҳодҳои дахлдор вобаста аст. барфи баланд дар кӯҳҳо ба ҳаёти муқаррарии олами ҳайвонот бетаъсир намемонад. бо ин мақсад маротибаи сеюм аст ки аз ҷониби муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳияи Сангвор дар асоси нақшачорабиниҳо дар кӯҳҳои ҳудуди ноҳия корҳои биотехникӣ гузаронида мешавад. ин навбат низ аз ҷониби муассиса бо мақсади ҳифзи ҳайвоноту паррандагони нодир дар баландкӯҳҳои ноҳия корҳои биотехникӣ роҳандозӣ карда шуд. дар доираи ин тадбир ба миқдори зарурӣ дон хӯроки дурушти чорво пошида шуд. муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳияи Сангвор барои ҳифзи олами набототу ҳайвонот пайваста чораҳои заруриро меандешад. дар якҷоягӣ бо кормандони муассиса дар минтақаи ҷангалпарварии тавилдара корҳои биотехникиро барои таъмин намудани хӯрока барои ҳайвоноти ваҳшӣ чорабинии мазкур гузаронида шуда истодааст. дар минтақаҳои дигари ҷангалпарварӣ ва инчунин парваришгоҳи Сангвор чорабиниҳои мақсаднок гузаронида шуда истодааст. иқдоми мазкур имконият фароҳам меорад ки ҳайвоноту паррандагон бо маводи дон ва хӯроки дурушт таъмин шуда аз нобудшавӣ эмин монанд. масъулони соҳа барои дар фасли зимистон бо хӯрок таъмин намудани паррандагону ҳайвонот тадбирҳои саривақтӣ андешида ба таври зарурӣ дон ва хӯроки дурушт захира кардаанд. дар оянда низ дар доираи нақшачорабиниҳо чунин тадбирҳо амалӣ карда шуда паррандагону ҳайвонот бо дон ва хӯроки дурушти чорво таъмин карда мешаванд. дар ноҳияи кушониён мусобиқа байни кормандони ташкилоту муассисаҳо доир ба футбол роҳандозӣ шуд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. бозии футбол яке аз роҳҳои беҳтарини беҳдошти саломатӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим, инчунин муҳимтарин василаи муттаҳидсозии халқу миллатҳои гуногун мебошад. дар ноҳияи кушониён низ баҳри рушду равнақ бахшидани ин самт ва ҷалби ҷавонону наврасон ба ин навъи варзиши дӯстдоштанӣ шароити мусоид фароҳам оварда шуда ҷавонон ҳамарӯза бо ин риштаи варзиш машғул мегарданд. бо мақсади боз ҳам тақвият бахшидани ин намуди варзиш аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи кушониён мусобиқаи футболбозӣ миёни кормандони ташкилоту муассисаҳо барои дарёфти ҷоми раиси ноҳия оғоз гардид. маврид ба зикр аст ки дар ҳудуди ноҳия дастаи махсуси футболбозон бо номи кушон фаъолият намуда ба ҳама таҷҳизотҳои лозима ва майдони варзишӣ таъмин буда барои боз ҳам тақвият бахшидани ин соҳаи варзиш талош меварзанд. дар мусобиқаи мазкур 18 даста аз ташкилоту муассисаҳо иштирок намуданд ва ғолибон дар фарҷом бо ҷом, диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ, тӯҳфаҳои қиматбаҳои таъсис намудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи кушониён қадрдонӣ карда мешавад. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, ноҳияи кушониён, барои барномаи ахбор. бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри муфассали барномаи тиловати ахбор. шаби хушу рӯзгори осоишта насибатон бод. саломат бошед.